Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали мо. Дар навори имрӯза, бародаро, нархҳои буқҳои калон, сементал ва буқҳои тари маҳаллагӣ худмон, ҳамин чизоам, бародаро, буққаи сементалам ҳаст. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо ҳамин як дона лайка биҷақеви, як комментария бимонед. Иншоалло, аз ин пас бо беҳтарин наворҳо пешкаши шумо мекунем. Худо нигаҳбонтон бошад, бародарои азиз. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экран. Худо нигаҳбони ҳамаи шумо, бародарои ғариб. Бародаро, иша нархша 10 000 сомонӣ мега, 10 000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Иша 9000, майдатарша 9000 сомонӣ. Иша 10 000 сомонӣ мега, уша 9000, бародаро, бо савдо мешавад. Буққаи калон иша 9000, дигариш алабалаш 10 000 сомонӣ. Бародаро, буққаи алабала нархша 12 000 сомонӣ мега. Бозор чанд ишкар, ака? Иша қатиё зардаш 19 000 кам. Нӯҳнимтаиш кам, бародаро, додагишу нест. 12 000 нархаш, дар нӯҳним додагиш нест, бародаро, буққаи калон. На, бародаро, ишам нархаш 12 000 сомоние, бозорда нӯҳним ҳазорш кам, додагиш нест. 9 500 сомониш кам надодасташ. Нархаш 12 000 сомониш мега. На, бародаро, буққаи сементал ира чанд гуфтӣ нархша? 15 000 сомониш мега. Бозор ягон нархш кард? Бозор чанд қаш кард? Бозор оли ҳеч кард несан. Нархша 15 000 сомонӣ мега, буққаи сементал. Буққаи сементал, бародаро, 15 000 сомон. Ина, бародаро, буққаи алабала нархша сездаҳ ним гуфтӣ? 13 000 сомониш мега. Бозор чанд шикар? Бозорда ёздаҳ ним, 11 700 шикан, додагиш нест. 13 000 сомон. 13 000, бозор 11 500 шикан, додагиш нест, бародаро. Ина, бародаро, буққа нархша 14 000 сомонӣ мега, бозорда 12 000 шикан, надодаш. 14 000 сомониш мега, бозорда 12 000 шикан, надодагиша. Буққаи бешохи калон. Ина, бародаро, буққа 14 000 сомониш мега, бозорда 11 500 шикан, додагиш нест. 14 000 сомонӣ нархаш, ёздаҳ нимда надодагиша. Яй дусола боло ё дусола нашуда? Дусола шудагида. Шудаги ая? Дусола шудаги. Ина, бародаро, буққаи алабала 12 600 нав харидаш. Савдоши 12 600 сомонӣ. 12 600 савдош. Нав нами савдоши 12 600 сомонӣ. Буққаи калон. 50 куйес. Тақрибан чанд кило гӯшт мена, ака? Номаълум чанд кило гӯшт мина ина бародаро нархша чанд гуфтӣ? Бозор кайс аст шо? 11 200 кайс ҳанӯш дар бозор дақиқа надодасташ. Шумо чандиш мега ака? Чу 12 ҳазорш меган соҳиби ин буқа. Буқаи калон нархш 12 ҳазор. 12 000 сомонӣ нархш. Бародаро буқа 10 000 сомониш мега. Бозор чанд чикар ака? Не? Бозорда 9 ҳазорш кан додагиш нест. Нархш 10 000 сомониш мега. Хай калон 9 000 сомонӣ 10 ҳазорш мега, бозорда 9 ҳазорш кан надодагиш. 10 ҳазор. Бародаро бақай алабала нархша 30 000 сомонӣ мега. Бозор 25 000 кан додагиш нест. 30 000 сомонӣ. Си ҳазор сомониш мегам, бозорда 25 000 шкад додагиш нест. Бақай калон. Ина бародаро бақай калон нархша 40 000 сомонӣ мегам. Бозорда 29 000 сомониш кан надодагиша. Калонтарин буқа дар бозори Ҳоҷи Шариф 40 000 сомон. Бозорда 29 000 сомониш кан надодагиша. Ина бародаро буқаи калон. Мега пашти як тон гӯшт дорад. Ина бародаро буқаи семитал. Ира чанд гуфтӣ нархша? 15. 15 000 сомониш мега. Бозор ягон нархш кард? Бозор чанд қаш кард? Бозор оли ҳеч кард. Несан нархша 15 000 сомонӣ мега буқаи семитал. Буқаи семитал бародаро 15 000 сомон.